Это всем интересно. Мне все встретятся с Умиджоном, что он купил, что он сделал. Умиджон, скажи, куда ты потратил деньги? Я купил дом. Один? айни ҳол дар ҳамин шабу рӯз фақат дар ютуб дар инстаграм фақат дар бораи як блогери рус ки ба Тоҷикистон омадагиай. Что плохое было? Невеста не появилась? Нет. Участвовать будешь еще в конкурсе? ай рӯзе омадагиай китобхона рафтагиай фақат як ҷойҳое рафтагиай ки ҳамун чизо ба сайёҳо маҳқул мешавад бародаро. Рост хай ҳастан одамое ки мара дуруст мефаҳманд бародаро. Бисёр аҳмад хондум комментариёра. Конечно, ҳар давлатам орзу мекунад бародаро ранги Тоҷикистон буданам. Вале гапҳое ҳастае ки тамоман дар кор нестае. Дар инстаграмаш зиёда аз 27 миллион обуначӣ дорад. 27 миллион. Бародаро, баъд кадом шахсе ки барои граница гузаштан мехоҳад ки таксиё боварино, компания якай бахара барои шумо совет метавам. И бародар хеле тӯли як сол шид кор мекунам. 100% гарантия хате ки аввалаш худованд баъд ҳама яккада соқ саломат бурдан мерасонатон. Рақамо дар рӯи экран занг бизанен, айноми мо гап занен, ҳатман скидка карда мешавад. Мошинош мошинои комфортнияй. Салому алайкум тамошобинони канали Меҳроб Про. Бародаро, иншоалло боварӣ дорам ки ҳар яке шумо апа хоҳаро созен хубен. Имрӯз ба як мақсади омадам ки дар бораи як мавзӯи бениҳоят муҳим гап занам ки айни ҳол дар ҳамин шабу рӯз фақат дар ютуб дар инстаграм фақат дар бораи як блогери рус ки ба Тоҷикистон омадагиай Гусейн Гасанов. Бисёриҳо хуб навистанд, комментариҳо хуб навистанд ва бисёриҳо комментариҳои бад навистанд. Ва чӣ гуфтаниям? Ман фақат айтани худам гап мезанам, фикри худам ба ҳар як шумо мерасонам. Хай ба фикрам ки гапи лишни дар кор нест, ай комментария дар луче бародар ки гапи зиёдати навистанӣ аюда хубш ки ай канали мо атсаца кун нанавис хубтар мешава. Гусейн Гасанов бародаро як блогери машҳуре аст ки қариб ҳамаи мо шумо мешиносем ва видеоша тамошо кардагием. Ва чанд қа пеш бисёртар дар Тоҷикистон машҳуртар шид аз ҳисобе ки як тамошини мондагӣ буд ки тақрибан 30 миллион рубл арзиш дошт. Як бачаи тоҷики худмон ба номи Умедҷон ки бридагӣ буд, ҳамун мошина дар ҳамун споридагӣ буд ва бо видео кардагӣ буд ки ман иншоалло ки Тоҷикистон миём ботра хабар мегирам. Як рӯзи ман видеоша мемонам, тамошо кунед, баъд бо гапа давом метем. Это всем интересно. Мне все встретятся с Умиджоном, что он купил, что он сделал. Умиджон, скажи, куда ты потратил деньги? Я купил дом. Один? Да. Он готов или он строится? Нет, он строится. Там сейчас ремонт идет? Да. В том же районе? Да. Что еще сделал? С друзьями подарки. Друзьям телефоны купил? Да. Айфоны? Да. А куда ты еще потратил? Или оставил? Открыт бизнес. Что хочешь открыть? Пока не думал? Нет. Ну, маме отдал тоже, чтобы она что хочет себе купила? Да. Не купила себе ничего? Нет. Ты iPhone поменялся? Да. Покажи. Я помню, когда мы прямой эфир вели, у тебя качество плохое было. Невеста не появилась? Нет. Участвовать будешь еще в конкурсе? По-русски, кстати, начал говорить. Ну, плюс-минус. Бародаро, баъд дар бораи хубие ки Гусейн Гасанов омаданаш чӣ хубӣ дорад, ҳамин қадарша мегӯям фикри худам баён кунам. Хубиш ҳамин қадар астае ки дар инстаграмаш зиёда аз 27 миллион обуначӣ дорад. 27 миллион. Бинед ки чӣ қадар зиёда обуначиёш. Вақте ки ба Тоҷикистон омад, фикр кунед ки аз ҳар як видео сторисе ки ӯ мекунад мемонад, мумкин ки ҳеч набуданда 30-40 миллат тамошо кунад. И як худаш чӣ хел бигем, як рекламаи барои сайёҳон ки дар ҳақиқатан бидай ҳам хеле ҷое ки дар Тоҷикистон барои сайёҳон. ай рӯзе омадагиай китобхона рафтагиай фақат як ҷойҳое рафтагиай ки ҳамун чизо ба сайёҳо маҳқул мешавад бародаро. Бояд худмон хуб дарк кунем. И хеле ҳамаи давлатҳо туристический чиз доранд ки ҳар касе ки бихоҳад меравад. Так, банда, мы приехали в водохранилище. Чтобы вы понимали, это питьевая вода. Сколько здесь ее? Объем? Да. 10,5 миллиардов кубов. Вау. А с этой стороны у нас... гидроэлектростанция. баъд бародаро ҳар як сторисе ки ӯ мекунад зиёда аз 3 миллион 4 миллион мебинад. шумо медонед ки дар байни 3-4 миллион чӣ қадар аҳолӣ тамошо мекунад ва чӣ қадар
ба сайёҳон Тоҷикистон маҳқул мешавад ва чӣ қадар як ташма як бениҳоят ҳамун ҷое ки рафт ман худамдан хеле як завқ пайдо кардам ки баъди навори ҳамун ҷо як бор тамошо бурам. Бародаро, боз як бори дигар мегӯям ки вақте ки як ҳозир даври интернетае, даври ҳамин социали сетае ки якдигарша машҳура як ҷора ба дигар ҷо нишон додана ҳамин хелсо даври ҳамин интернетае. Бояд хуб дарк кунем. Вақте ки мебина як одам Тоҷикистона мега ки на самом деле дар сатҳи олӣ меҳмондӯст бениҳоят хуб, конечно кадоме боша набоша мега ки бес як бор мо мерем Тоҷикистон. А вақте ки сайёҳон ки худ монда ки бисёр рафта омад чид, иншоалло ки давлати худмон давлати пешрафта мешава. Ин ҳамаш барои пешрафти худмоне бародарон. Ман ҳамчун блогер ҳаққи гуфтаам ки доштам ки ҳамин оиди як блогер суҳбат кардана ҳамин суҳбата кардам. Рост хай ҳастан одамое ки маро дуруст мефаҳманд бародарон. Бисёр ман хондум комментариёра гапҳои хуб бениҳоят бисёрае, вале гапҳое ҳастае ки тамоман дар кор нестае. Хай ҳастае хатогиҳое ки майдае ки ҳамун хатогиҳоро ҳамамон дорем бародарон. бовар дорам ки ҳамамон дорем. Барои ҳамин фақат як чизи минусара фикр кардан дар кор неста, мақсади ҳаматарафа фикр кардан дар корае ки ҳар як видеое ки паҳн мешавад ура чӣ қадар одам мебинад ва чӣ қадар одам ҳаваскорӣ мекунад ки мо як бор Тоҷикистон бирем. Шар неста як меҳмон омадагиай гапҳои пасту баланд бародарон. Барое ки комментариёра хондам ба худо бисёр миллатҳо дар чиво шок шидагианд ки дар чиво ҳайрат шидагианд ки хеле ҷо бидайда на самом деле табиати зебо, ватани ором. Конечно ҳар давлатам орзу мекунад бародарон ранги Тоҷикистон биданам. Вақте ки Тоҷикистон ҳамин як чизе ҳастае ки бародарон пускай нама дар ғарибиям ё ки ятагаш дар дигар давлатае амнай шав падари мо, модари мо, апаи мо, хоҳари мо якташ кадом соати дил хоҳе бихоҳа озод я аптек мерава, я духтур мерава, як ҷо мерава. Ба ҳамин хотир ҳама вақт шукр бояд кунем ки ватани тинҷу ором дорем. Ҳама вақт шукр кунем ки чунин пешвои миллати ғамхор дорем. Бародаро, ман ҳамин рости гап агар ки ҳамин як блогери ҷавон хостам ки ҳамин мненияи худам вақти комментариёра хондам мненияи худам оиди ҳамин чиз баён кардам. Рост ҳама орзу дора, ҳама мехоҳад ки дар бисёра блогерои худмон мехоҳанд ки машҳур шаванд, дигар давлатҳо сафар кунанд. Хай иншоалло вақте ки худованд хост ҳамаш мешавад. Не ки ҳама вақт мо тоҷико мардуми меҳмондӯст дорем. Иншоалло ки кадоме ки дар мо меҳмон мешава хушрӯ пешвоз мегирему меҳмондорӣ хуб мекунем. Ба фикрам ки ягон гапи пасту баланд нагуфтам бародаро. Яке ҳама як хоҳиш ки вақте ки як меҳмон як кас ба Тоҷикистон қадам мемонад кӯшиш кунем ки ягон хубитон намераса, ягон комментарияи бад, ягон гапи бад нанависем ки хай бози медонем ки ҳар як калимае ки шумо ба тоҷикӣ менависем фикр мекунем то тоҷико мехонад ва таги ҳамон гапе ки шумо менависем перевод дорад. Перевод чамеҷиқа ба кадом забоне ки боша перевод мешавад. ҳамин чиз хуб нест. Бародаро, як бародара барои шумо совет метам дар каналаша автоблог каданиай, яъне мошин бизнес. И бародар тавсия гирифтагиае ки ҳар вақте ки мошин мера якта мошинша ба миқдори 200-300 дона билет монаву як бародара соҳиби мошин кунад. Бародари боваринокай конкурсои калон намемонад ки бигӯем ки мошина метан наметан 100% инсони боваринокай. ин ҳамиҷа дар ман ватсап гем бародаро нархи билетиш 500 рублай, бениҳоят билетиш камай. Бо кадоме ки медора лайк комментария мекунад уда 1000 сомон падарка мекунад. Фақат барои пешрафти каналаш кор кардааст ки ҳамун канала барои бизнеси мошино кунад бародаро. Ба ҳамин хотир подписчик ҷамъ карданиай ай мо ки хай реклама дархост кард мо қатиш суҳбат кардам ҳаматарафа фаҳмидам. Ай ҳар яктон хоҳиш бародаро ки ин ҳамиҷа каналаша бидроин подписа кунен, як комментария кунен, иншоалло як тайта соҳиби 1000 сомонӣ мешем.